Dushanbe Production. Free Boys Records. Agar haqqa dida toниста боши ты бизақанта мавори ҳоҷиёи русиёи музиканта шоир гуфт марде касефито дада бита даста неки чӣ дар кор насиҳат одами маста ба худо ки ай худо ки дур кишидем кур шидем оҷиз буданмона надидему зур шидем дачиву заифимон хидмон додем морула дасти ҷини шаётинда сажда кардем дида пула падаре фарзанда кишт фарзанде падара зад марде ғариб марди ҳамсоя дари занша зад қабристон пири кӯдаки ҷавонеки мо тавбара пирида каданием гӯё ки мо кафолати илоҳӣ дорем барои умри сад баъзе дӯсти ҳозира вафо надорад чени саг нархи қалин маҷбур кард пасана ғариб шава кори ғарибӣ маҷбур кард пасана маиб шава пешиқа қалинги арзон чӣ қад ихтарои тоза даҳози ай 50 000 сол бера ҳамву рақосада кӯдакати самир кӯдакатим сами ти ябор кайфои сагонаи наврасаби ябор шавтра сараби бад шихели ман нагум чизера ки ҳар шаву рӯз мебинем дару барум ё макурум намебинем ё ки гум шидаи ҳурмат нисбати калон соло падара модаре акат даи сумои доштаи мо бараката напрс даи сумои қиморияи иксбетай конкурс пацан задаги ховай вақти аз он шидай эмоно бақувадне просто ҳаҷарзон шидай ларзон шидай дасти падар ожанг давиде рӯи модар лек мо ба ҷои асоб будан расво шиде медодар ҳар рӯз як кайфи нав ҳар рӯз як марги нав ҳар рӯз монанди зан мегарда бо як марди нашон амиқа гуфти чӣ фоида кишиди сло ябора пеши чанд одам хиттакади русиё ин мардум дар репи рақсӣ мефора репи ҳақ нехита шумрӯ накарда барои амиқа бей барои амиқа бей вақте ки гап дар бораи трейдинг мерава ин маъноиро надорад ки шумо фақат сделкасини боло бигиред ҷаҳаз поён мерава аз боло мерава шумо да сигналҳои точни дар кор ботои дар кор ки сигналда ба ҳамин хотир бародарои азиз мо шумо да платформаи Packet Option пешниҳод мекунем дар ин платформаи Packet Option ҳаст ботое ки шумо да зиёда ай 30 боте аст ки сигналҳои чотки метавад ки камакак изучат мекунем ки ҳамин сигнал боло рафтеста поён рафтеста умуман мефаҳмем гап дар бораи чӣ рафтеста ба ҷакор ки аллакай как маълумот доред поёни видео бародари азиз силка аста метонем будурем ва барои депозити 100% ба даст овардан яъне ки депозити 100% шумо 100 сум партия 100 сум дига обратно бигирен шумо бояд промокоди сидой 2025 истифода барен силка дар поёни видеои Packet Option тавсияи мо